همدوران عزیز من این سیبو بینید فرداو جان من نگیرید ستیت من یک نواری دیگه گیرم گفتم اوه بچه دفته شدی نبینید خدا بشکر اوه نصیب کند اینو باشه بابا کمش 90 کالیبровка 90-аш манор 90 диаметраш ин 9 сантиметр ме 9 сантиметр 85 9 шумо фирдав ҷон гӯед ки ина кадом вақт ҳамхелин гирифта мешавад вақте ки тани дарахт ба чанд дона монед ин ҳозир мана ҳами дарахт монд 30-35 дона мондаги дуюм солаш ба дуюм солаш ба 30-35 дона монед ҳамхел мешавад ме ҳамда мешавад ҳамхел калката ҳар мешавад як гул ба яктаги мева монед ҳар як гул ба якта яктаги монед ҳамхел сифат мешавад себи 3 сола ба чанд мондан дар кор 3 сола ба ҳар 3 сола ба 4 сола ба 7 сола фарқаш нест ҳар як гули мева ба яктаги се монед ҳамеш сифат хушум мешавад кадом вақт меваша канда партоем ин нами чамоқ банин мешуд ку ҳа чормағз бор мешудаги вақт анамчу ҳам вақт ин нағзаша калонаша дарунаш ма монда ҳа анамчу меваи калонаша монда майдаша қачи парсан дар кор як гул ба якта ҳам вақт ба ина мегиред акун ҳамина ҳози худо хоҳад шумо ба бошад 10,000 килош мерод ме шумо ба акун халдани бикитамону зимистон фиростум шуд 10 сомонӣ ин акун шумо ба арзон мо ба бошад ин ҳози мо ба ин 10-15 сомонӣ меравад ин бозори мо қимат да назар ба ӯзбекистон бозори душанбе қимат қимат а мо ба қимат мо европа зиндагонӣ мекунем ки мо зӯр да охе ана ҳамдорин азиз бозори мо дар ҳақиқат қимат аст акун ман шӯхӣ карда гуфтам мо зӯр ина бинед бозори мо аку асосан ҷалово қимат мекунад ина бинед ҳозир ман барои чи ина гирифтам ки савол шуд ки ина гирифтам ина бинед бо як сетка дига мегирем як сетка мо бо падарка додам ба душанбегиё ман ҳамин мехоҳам навора гирифта шумо да нишон диҳам ки шумо ҳамин себа кунитон ана ҳамин хел чи хеле ана ҳамин хели карсуда зам якам куна ин дар халадини то моҳи июна месуда бачаҳо то моҳи июна дига ягон себи хеле феъли истода надора ина диде бинед ина бинед навдаш бастай поён омада ина нармировка накардагиш майда шуда нармировка кардагиш калон шудагӣ ина бинед худо бошукр ина бинед насиб кунад соҳибаша насиб кунад ха ҳамдиёрон азиз ҳамин хел ҳа ман интизори заказҳои шумо мешавам дар паноҳи худо бошед